Четкими? Мешалхе. Саркан я. Динаги видеода бекасмет ка бе инҷудам хира набарод. Саркан хай. Дина даво охири гап чӣ буд? Куҷода буде? Салом алейкум намекунем дига ми? Ҳозир охири гап куҷода буд ки? Телефон гирифта буд? ҳа, номери телефона гирифтем. Намедудам. Куҷо? Влог. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хушомадед ба канали мо. Дар аввали видео мо аллакай ози шавҳарам ки дукаса шишта бо тезӣ гӯем ва дуюм қисми видео нақл кардем. Насиб иншоалло монтаж мекунам. Пагоҳ бегоҳ ҳатман видео мемонам. Шавҳарам камтар маззашон нест, бо маҷбури шиштану видео кардем дукаса. Ва иққад дурандароз накардем ки то ки дилгир нашавад гуфта. Анхонҷа Салмон намемонад ки видео кунем. Ман саҳар кати камтар уборка кардам. Хонаҳои ҷамъогир, пилисозкунӣ, тозакунӣ ҳамин кор кати машғул будам. Кӯдако саҳарӣ вай рафтан, садик рафтану сразу ман кору бори хона кати. Имрӯз ҳавоам хеле гирифтагӣ. Бо шавҳарам ман гуфтам ки ошхона да шишта сёмка кунем, барое ки рӯшноӣ хушрӯ мешавад. Ки гуфтанд ки бояд ки ақаллан ягон ҷои алиш кунем. Гуфта бо хеста инҷа омадем, нека инҷа рӯшноиш камтар хиратар. Всё равно светам даргирон ки ҳамихел дӯстони азиз. Манам дӯстони азиз бинед чӣ хел берун ҳаво гирифтагӣ. Як шамолиам хел безеб шуда ки берун ҳавоам хел сери. Хай мо видео кардем, ман гӯем вай освещени безеб. Ягонта лампа гирифтан дар кор. Бароям хеле рӯшноӣ нақс шуда. Салмон ҷуда хобай. Шавҳарам касал. Салмо гуворадан 5 минут пас бедор шудааст. Шавҳаракам касал шудиян, алкай температура, грипп. Якта видео кардана бемор шудан. Дӯстони азиз, мо инҷо Салмон кати шиштаем. Шавҳарам рафтан. Салмон да мультик мондиам. Шавҳарам рафтан то ки кӯдакоя биёран. Ҳозир интизор ва хӯрок кама ҳастай. Намедонам ки чӣ хӯрок, ягон чӣ пазм ё ки не. Ё ки картошка пазам. Берун набинед чӣ хел шамол беҳад безеб. Бинед уже берунам хел ҳаво гирифтагӣ. Ва хунук. Беҳад мо имрӯз плитая уже обеди буд ки уже плитая мондем ки то ки хона гармак шавад. Ҳозир кӯдако биёянд. Баъд ягон картошка пазм шуна, ягон чӣ пазм шуна, намедонам ки чӣ кунӣ. Ҳозир нав якта видео тамошо кардам. Самбуса пухтан якта. Вай ҳамшаҳри мо гӯем. Самбуса пухтан дидам ҳавасам рафт. Самбуса кардан дар кор. Ако сезони самбуса бу вай чӣ сар шуд. Ман вай надорум. Рӯғани хазар надорум. Барои ҳавай самбуса накардисем. Вай ҳам орд ками бад ҳастай. Барои ҳамин ябора гуфтем вай гирем орд харӣ равем агар баъд вай мекунем. Рӯған мехарем. Вай бо ҳамин охири ҳафта намедонам агар ки шавад, агар шавҳарам кати мерем, агар ки вай шаванд бекор шаванд. Ана мехел дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ман ошхона нишонтам. Инҷода ман анорое ки очам оварда будан, вай шуда будан, камтар безеб шуда иста будан. Баъд вай кардам, гирифтам, хел тоза кардам, ҳама қашта. Пагоҳ компот мекунем шуна. Яхелош тришла, яхелош ширинан. Ман иношам кафидагӣ ҳастай. Пагоҳ тоза мекунам, меандозам. Ва инҷода кӯдако шитиам бозӣ кардаиста. Накашанӣ. Сиёвуш ҳозир адасад мекаш. Не, назан. Вай сиёвушо назан. Анорота напарт то ту. Иноша бина. Ҳа гуфта ино анор хӯрдиста. Инҷа Нилуфар чӣ ба кастимча да замина. Ҳама ҷо при анор кардиян ино. Бас дига анор панор туда нест бача. Сиёвуш.
نمیخری بیا من دته انورا ایخه شنوخی خیخه Navi kukle hama joshta nevistije, no? Te siz hırtya uşarayım da soşa şuyum da soşa bir de bulaşa. Ya Allahi buzurg. دوستان عزیز بیاین همین کسی ولاگا با آخر رسانیم که خولیگانی بسیاری بد شده است. سیاوش ببینید پتر پتر خای خای نیلوفر کستم چطور از زمین چند بار گفتم گیر نیلوفر چند بار گفتم گیر ani شما هم همه خال دوستان عزیز ای خفای خودشون جمع میکنن یا که نه منو دیدین سیاوش خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون رو احتیاط کنید خیر خیر سیاوش اینجا در آوازی و یا به فکرم پستر کردن در کار وقتی منتاج کردن در آواز سیاوش پس کردن در کار که همه با تلخه پلخش نکفر نکش نسکیوتا نکار یک ساعت دو درست من نسکی حالم نکشیدم خواهی اینش کش اینش نشد و ایش کش خای گو همه خای گو خای گو اینجا هیچ کنه میبیند را من دیدی هیچی دیده نمیشه دیدی فقط دیوالا دیده میشه